Ассалому алейкум, мусофирони муҳтарам. Мошиноро нав кардем ва граница курорро нав сар кардем. Иншаллоҳ ба хости Аллоҳ. Чӣ гуфтанӣ ҳастем? Границаҳо ҳозир беҳад очер навбат бисёр аст. Сабабаш аз Тоҷикистон бисёр мошин омадестай. Аз Қазоқистон, Узбекистон, Тоҷикистон мошин бисёр омадестай. Границаҳо да 2-3 рӯз очерда мемонем. Барои ҳама хеле ҳолат мешава. Поезда то Қазоқистона, то территорияи Қазоқистона мошин хати мебарем. Аисо поезда сувор мекунем. 1,5 соат поезд хати меоянд. Где-то 100 километр масофада поезд хати меоянд. Вокзали Оренбургда шуморо встречат мекунем. Вокзали Россияда шуморо встречат мекунем. Бо сог саломат иншаллоҳ ба хости Аллоҳ мегардонем, меорем. Маълумоти бештар рақамо мемонем. WhatsApp дора, Vip дора, ҳоз связока соз нестай ва ҳамун рақамода голос кунен ёки бинависен ва ҳам шумода доказательство мешава ки чизе ки мо ҷавоб метиҳем ба тариқи овоз, ба тариқи голос, ҳамун шумода доказательство мешава. Чизи договор мекунем, ҳамун договор зиёд пул талаб намекунем. номероро ина такрор мекунем. 8926 319 59 61. номи ман Нурмаҳмад. Бо як эълоно дорем. Касе аз Москва, Московская область ватан бор равон мекуна, борам равон мекунем. Аз маконтон шумо адреса мепартоен, килои бора менависен чанд килоай. мо мерам навбат қатӣ мошин дорем, мо бисёрием алҳамдулиллоҳ. бороро қабул мекунем, пеши шумода тарозида мекашонем, бо сахт саломат ба хонатон мерасонем. Телефон номер менависем, то кира дар дасти ки супоридан дар курай бо уҷода месупорем, ҳамҷа бия видео мекунем, шумода мепартоем иншаллоҳ. бо як эълони дигаам дорем. касе ки ватани азизам монда хонахарай сохтмон дорем дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Бохтар. сохтмон як кама беш маълумот битум шумода. агар хона мисол 1 сол пас тайёр шава, 50% пулша пардохт кардан дар кор, 50%ша 1 солда 12 моҳда тақсим мекунем. мисол 80 квадрат метр боша хона, 40 квадрат метрша пулша метиҳем, 40 квадратша 12 моҳда тақсим мекунем. шартнома мекунем. ма худ Московская область город мекишидаем. ина пеши торговый центр июнда реклама кардестем. хона ҳамин ҷадай, инами айрау пара хонамонай. шумо бинависен. ма адреса мепартоем, меоен шартномаро мезгаронем. касе ягон бародар дора, оилашон дар Тоҷикистонай меоя, шарти шароити моро мебинен. дар Тоҷикистон мебинон хона куҷода ҷойгирай. Душанбеда 102 микрорайонда меоен мебинен. чизе ки мо сухан мекунем, чизе ки ваъда метиҳем, ҳамин ваъда монда ҷавоба иншаллоҳ. амонати шумода мо хиёнат намекунем. иншаллоҳ ҳам шумо баракат меёбед, ҳам мо баракат меёбем. бо чизи гуфтанем, биёен якм айму маълумот бигирен, нархи навои моро бифаҳмен, баъд дигар каста марҳамат муроҷиат кунед. нархи мо мақбул шид, вариантҳои мо мақбул шид, айму харидорӣ. ягон бародари дигар мақбул шид, айму харидорӣ кунед. чизе ки ман сухан мекунам, гапда ҷавоба иншаллоҳ. ина бародар ҳоҷӣ моро нағз мешиноса, қатъи мо нони намақхӯрай, чанд соло шид моро мешиноса. мо ягон дурогӯр бошем, ягон хиёнаткор бошем, ҳоҷӣ моро тавсия намекунад, ҳоҷӣ моро реклама намекунад. чизе ки ай суханмон чӣ гап меброяд, гап монда ҷавоба иншаллоҳ ба хости Аллоҳ. шумо ягон дилтон дур наравад, занг занен иншаллоҳ. границаравӣ бошед, граница ҳаррӯзашта ҳар хел мошинай. сурати мошина мепартоем, шарти шароити ҳамаша мефаҳмонем. бо шумода ҳамунра чизе ки ман голос мепартоем ёки переписка навис мекунем, ҳамун шумода доказательство.
ё ки ман мебарам, ё ки бародар мебара, ё ки дигар шофирмо мебара, ҳамин чизе ки қати мада гор мекунем, ҳамин ду горда ҷавоб аякад. Ҳамин ду гор зиёд пул талаб намекунем. Ҳама камбудиёша, ҳама чизи маълумоти бештарай телефонда мефаҳмонем. Чизи савол дорем фаҳмем. Касе хона харе биёед қатъи шоҳид биёед. Шартномаро мекунем, як шартнома дар дасти шумо мешавад, як шартнома дар дасти мо. Шоҳид меорем, видео мекунем, аудиозаписай, видеозаписай, чӣ хеле догор хитонда мақулай догор мекунем, забонхат метием. Агар ака ҳамин чӣ гуфтанем, ҳамин сохтмонмон ҳамунҷо мо ҳам саҳмгузорем. Сохтмони худмонай, раис бародари худмай. Ягон агар дилим дур мерафт ё ки худмда боварӣ надоштам, хеле пеши дурбинда, пеши оинаи ҷаҳонда хеле дилпур гап намезанам. Иншаллоҳ ҳама гапи гуфтагимда ҷавоб аст. Занг занен, маслиҳат мекунем, ҳамаша туғрӣ мекунем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. бо видеои оянда.